Э Меҳробҷон, дӯсти азизам, ҳами туи Дилшодҷони ҷурамона мегӯ, хай чӣ хе гузашт? Ҳами туй туй буд охи. Ман фикр кардам ки ҳами дар байни ҷуро ай ҳама туй туй туи ма зурай. Ҳами Дилшоди ҷураи як туй кард ки ҳами туй жаку чорта галинва гели сиё, сета С-класси сафед, ресторан шана меги, э ту авқото шана меги, оши бамаза, оши як ба як, гӯш берон, бо қайла, ма ихали туй, ихали ресторан ку, дар ресторан ку бо шакаром қурто када. Э ту медони ту иха янга дар умуман гап нест, янга янга охи, ба дили ҳами ба дили хича охи да. Ту да хай ту ягон чи гап зан, гунги чи ту? Бародар, ман росиям туро аҳамият додам. Ҳамин гапҳое ки ман мегуфтам ку, ҳамаша худ гуфт, дига ягон ҷои гап нест. Ҳамаша худ гуфт. Хаб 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 хаб. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Номшаги гӯшакоша кас. Чӣ қадр шоҷон бародари азиз. Саломатӣ чӣ қадр кору боро. Ҳама созай, ҳама хуб аст. Э бовар ки дар ҳамин бораи худат гап задистем. Дилшод, Дилшод, ҳамин туй та. Ман мегӯм чӣ гӯшаи ман ван. Не, ака мо туро ғайбат накардем, мо туро таъриф кардем. Ҳамин туй та гуфтам ки мери чорта галиваги сета С-класс, ҳамин ресторан, авқоту ардалаш, ҳамин туй туи худат. Бовар кун. Бо янгада гап нест, янгада гап нест. Туйда гап нест. Бовар кун. Ту ятай, ту ятай. Раҳмат, раҳмат. Дига соза саломатӣ соза, ака хона тинҷ яна. Раҳмат, раҳмат Дилшод. Не, туи шумо ҳам нағз буд ака. Шумо ҳама хай ака туи ҳамид а бародар, туи ҳамид. Ҳаки нағз не ки туи ту, туи мара, туи ҳама ҷуро, ҳамсифо, ҳамкурсоро ҷиқид. Баҳои туи ту 5 плюс. Саломат бошед. Туи бо ба худаш буд, туи тамоман дига буд. Ранги худаш буда. Бо ҳофизоша намеги, ҳофизо, ҳофизои нағз. Хай ака туи ҳамид. Як бо ҳофиз як хеле худаш. хеле худиса. Ана виш нашида ки. Кори кади оза виш нашида ки. Хай чикор кардам? Ҳама ҳофиза хондан мегирад, баъзеш хушну мегирад, баъзеш мезе мехонам. Ёд гирифти корора. Э зури, бачи зури. Хеле боши набоши бачак нази. Хай худо ҳам хикада айтра. Хай чикор ки, хай ака ҳама я хеле нишон, ҳама я хеле. Неки мардак боре ҳами шуморо ку намедонам, мардак боре дар байни химо. Ҳами занака ҳам хе сиёсата шинондагием ки. Ту Е бародар чи мо ҳеч. Ҳамин ту? Е бародар Александр Ивановна. Е додарам. Ҳамин нигоҳ мекунам, аллакай нигоҳ мекунам, мефаҳмам ки чӣ гуфтеса. Медам нигоҳ ҳози, ҳоли гап усубеса бародар. Ту нигоҳ мекунӣ, занакин туро мефаҳмам. Е бародар нигоҳ мекунам, хе наме на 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 хе на. Уже фаҳми чӣ гуфт. Ё хе нигоҳ мекунам, хе ба теча мефаҳмам ки чӣ гуфт. Чизе дар кора миём саҳар мехезум, э медони саҳар мехезум, аллакай худа сархон партифтаги тамоми чи ам хе нагир бо марамат мардакҷон о хе гӯй кард. Хай ака бародар ҳамин меган ай таги чодар меган, ҳамин ай таги чодар чашм вай кардан дар кор, алои чашма гирифтан дар кор. Меҳроб, ҳамин рост меган. Одам тай чи меган? Чодар ки дуромад, ҳамин се бор бисулф, аллакай мефаҳмам. Тамом, алои чашма мегирӣ. Ина ҳамсояи мо се бор сулфид, арӯз буромад рафт, хиёли касал кард. Э ман то ҳозир месулфум, ягон чи намешавам. Эй ҳамаш майле, эй ҳамаш майле. Мегӯянд ки гап бисёр як хара бур. Бале. Ту ҳамеша мода бугӯ ки тура шавд хуба ё рӯзат? Ана Беҳробҷон ҷигари гап зад. Шавд хуба ё рӯзат? Ака рости гап, мада на шав хубай, на рӯз. Чӣ ба ака? Мада обед хубай. Обед хубай? Барои чӣ? Барои ки шавона ман охранаем ку навбатдор. Шав хонада нестам. Барои обед хубай, обед меом хона, авқоти гарм, хонада хонирам. Хай гӯши Дилшодҷон, бия маслиҳат, я маслиҳати дӯстона. Мо туро месанҷем. Ҳамин янгара бугӯ ки об биёр ку гапат бегзара, об биёр бихӯрем. Чӣ мега янга? Гап нест. Санҷаҷон. Худам худам ҳамин нигоҳ кунам гуфтам ку, нигоҳ мекунам. Бо худ хеле одами вай да ба фаҳм зиндагӣ да бо сиёсати худ тамоман дига хибда. Ака мо мегӯем ки ҳамин сиёсата бинем ки як эҳтиёт мегирем, ягон чи ибрат мегирем. Маълуми физика. Рост. Гуфти ку айтай чодар сар кардан. Айтай чодар се бор. А О И арӯз. Ҳозир фарёд кардам, вай як борда намефаҳмам, барои ки бисёрашам хеш диган ҳозир. Арӯз! Ҳозир. Гуфте ку шумо. Чӣ мегаи бо? Ҳа? Чӣ меги бо? Я об биёр бихӯрам. Чай? Об гуфтам об. Инара? Уна об. Худат бира хӯрданги. Гап нагузашт ку? Марам, қати марам кне. Гап. Хай рост мега охи. Вай гиҷо медонам ма чанд ха об мехӯрам. ва беза папа грехдаге вой бошаме вой вой ай ҳамсоя моро мошин заде вой э додарам тиҷа тиҷа не пучада ҳеҷа набори бародар бародар чӣ гап шид тиҷа вой ман мурам чӣ гап шуд чӣ гап шуд вой ман мурам додарам ин чӣ гап шуд бошад вой ман мурам чӣ гап шуд ин чӣ гап шуд ин ман мошин зад грех чӣ хали мошин зад бародар худ диди ку мошин зад грех бародар дидам охи чӣ хали мошин зад додарам мошин зад пошо бе пошо реши ин тараф кунед бародар бародар э я скоро я занг зане скоро занг зане чӣ занг зане ин дар кара истода аст бе бародар скоро занг зане скоро занг зане дохи як бало кунед ин чӣ скоро занг зане ака бародар апа занг зане биё початона бинам вай кунам скоро занг назане апа барои чӣ барои чӣ барои ки ҳамун скори зад ҷихид грех. омадам омадам. Ҳа мардак омадӣ? Ҳо омадам. Чӣ набуринҷид кашолай бо? Гирифтӣ ёликота? Не охи, гуфтан раис ин рӯз намеоям. Уф, ҳайф шудам, ҳайф шудам. Е зана, гӯш кун мара ту, чун ту мара гӯш намекунӣ? Е ту мара як бор бифаҳм. Ман дигар чӣ гӯш кунам тура? Ҳайф шудам, ҳайф шудам. Охи зана, гӯш кун охи. Камтар сабр кун. Ин рӯзи душанбе мегирем. Бо душанбе? Чанд душанбе шуд? Ҳоли нав чор душанбе. Нав чор. Нав чор душанбе? Э ҳайф шудам, э ҳайфи ман. Занаҷон, хай тоқат кун, мегирум. Э то кая тоқат кунам? Охи тоқатам тоқ шуде. Э ма иқа духтари хушрӯ, иқа духтари нозанин, э ман зеби зани раисо доштам, э не ки зеби ту. Ҳайф шудам, э ҳайф шудам. Э гӯш кун, бисёр патпат накун, ман ҳайф шудам, ман. Гӯш кун, ман ҳайф шудам. Э гӯш кун, иси гӯш кун. Ман ҳайф шудам. Ту ҳайф шудӣ? Ҳо. Не, ман ҳайф шудам, на ин ки ту. Э гӯш кун мара. Чӣ мегӣ? Ман ҳайф шудам. Ман ҳайф шудам, ман. Гӯш кун занакҷон, на ту ҳайф шудӣ, на ман. Унам бихе ки дар тӯи мо киштем ку, ҳамо биқа ҳайф шид.